ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз яке аз рӯзҳое ки ман дар ҳамин шаҳри Меднагорск қарор дорам. лаби об омадагим. Фотима бозӣ дорад, маълум нест. муҳаммад мустафошон обозӣ доранд, дуртарак дай наметовад. беҳад ҳавои хушрӯ, ҳавои фора кор кадестам. ҳамин абед чихелай одама як хов меҷиқад. сразу ҳамин хестум лави об омадам. наздика кайда хоняпам шиштам ҳамиҷа шамолаки хушрӯ погодара бинен, природара бинен, чихе хушрӯвай машалло. исна бинен штагиём комментариёра хондестам. аяк лав як хелошда раҳмат мегум, як хелоша миннатдорӣ мекунам, як хелоша бо механдам. миннатдорӣ ма ба ҳар як подписчика мерасонам ки мо имрӯз 66 000 нафар шудем. беҳад хурсандам. ҳамин рӯзи гузашта зиёда аз 200 подписчик омад. ҳаматонда тамошобино раҳмат, ҳаматона миннатдорӣ мекунам ки моро тамошо мекунен, моро дастгирӣ мекунен. ҳазор раҳмати аллоҳ. шумо мара хурсанд мекунен, шуморо худованд хурсанд кунад. дар ҳаққи шумо иншоалло ман дуо мекунам ки май паршикастара дар ин ғарибӣ шумо дастгирӣ мекунен. худованд шуморо ба ҳама орзу ниятҳои нектон бирасонад. он орзуҳое ки дар фикру хаёлтон нест, худованд шуморо ба анам рӯзҳо бирасонад. ҳамаи бефарзандора соҳиби фарзанд кунад. кадоми мушкилӣ дора, мушкилиёшона худованд осон кунад. обязательно торти 66 000 нафарара ман обязательно кӯшиш мекунам ки 67 000 нашуда худам ба дастҳои худам бипазам. баъд тамошобиноне ки навистиянд ки кай тоҷикистон мере, ӯ қайрузуш намонда, иншоалло ба наздикӣ мерем. кадомит хоҳишманд боше, марҳамат, аввал дар компанияи Фаберлик регистратсия шавен, ба конференсияи мо биёен, дидорбинӣ кунем, якдигаримона бо ай наздик бинем. бо мотиватсия дигар хел мешава, кор дигар хел ранги дигар мегирад. баъд ногуфта намона ки ҳар ягон комментарие ки барои ош навистен, ҳаматонда раҳмат. обязательно видеои ош отдельно бо рецепташ мешавад дар канал. раҳмат барое ки ҳаматонда маҳқул шид. бениҳоят бигем ки капек буда шахсоне ки маҳқул наштанд. бисёри комментарияҳо миннатдорӣ карданд, ташаккурӣ карданд, таъриф карданд. сами главный раҳмат ҳаматонда. обязательно кӯҳ ба кӯҳ намераса, одам ба одам мераса. бо гуфтиян сайда мо ягон рӯз хонаат омадем, ҳамхали ошко двойнойша мекунам. тамошобино ош як ба як боша, ман оши ду ба ду мекунам. тон обязательно маям орзу дорам ки як рӯз на як рӯз бо ҳамаи подписчиком дар лави як дастархон шишта як оши закаснои ба маза як ҷоя аз як табак бихӯрем. дар иҷа боша тамошобино ҳамроҳи шумо хайри хуш мекунам. обязательно дар номерои ватсапи ман бинависед. кадомит ки хоҳиши кор кардан доре, обязательно бинависед. кора мефаҳмонам. ягон ҷои қинӣ надора, осонакай як ҷоя шуда кор мекунем. чихеле ки худам ба қуллаҳои баланд расондум, ваъда метим ки шумоям ёрдам кунам, шумоям ба қуллаҳои баланд ромада расен. сами главни и шумое тамошобино, сами главни шумо кор дуромадесте. бояд ки талаботи шумо зиёдтар боша. дастгирӣ 24 соат аз тарафи ман ҳаст. шахсонет ки якта комментария хондум, навистае ки 5 моҳ шид, нависам ҳолиам ҷавоб наметӣ. апай хоҳари 5 моҳаш дад накам, 1 соат дер кардам, аломати савол роӣ ки ҷошта моментал на ответ метиям. ин рӯзо 10 та 20 каса ман регистратсия мекунам. наход 4-5 моҳ ждат кунен, даи 4-5 моҳли директор мешиден. бароям қа ждат накунен, бинависен. камтар дер кардам, аломати савол роӣ кунен. ман ми кадоми аломати саволай срочни гуфта сразу ҷавоб метиям. всё уже бачам домой. хела шида обозӣ кадесте. ино дига хона намераванд. обозӣ дорани кӯдакои мо. 27 градус гармай. не ки чиқа шамоли буғ. действительно природаи фасон, хушрӯ, аҷоибот. мошаллоҳ. бо куҷо мерен? басай биёи дамой мерен. биё бачам, биё, хеле нака, биё ҷонёча, ғам нате.
все бачам идите берем домой. Духтараки ма сангора сарошона шустестай бозӣ дора умамим бурам да ҳаққаш намхе тамошобино. дар аввал ҳамами хурданам осон нестай. Мехоҳӣ бақирд мекунӣ ҳамаи кор. Маям телефона намефаҳмидам, ҳеч ча намефаҳмидам. Ёд мегирем чашмбандӣ нестами главни. Ояталкурсия бухонеда танҳотон куф кунем кора сар мекунем. Ҳеч каш моя чашм намекунам. Он шахсоне ки мегӯянд мо банкрот шудем, мо айзваниямон ғалт идем, мо савдо карда наметонем, ин се вариант ҳамаш гап дурӯғай. Компания барои ҳеч ка қарз наметия ки тамошобино шумо қарздор шавен. ҳеч каса маҷбур намекунад ки шумо харидорӣ кунед, фурӯхта натонед. Дар инҷа фурӯхтанам натонӣ мешава. Ман дар ягом ҷо намефурӯшам. бовар кунед дар дили поизам кор кардам, дар лави обам мешинем кор мекунам, дар вақти авқотхӯримам кор мекунам. Сами главни желание боша, боҳна кофтан дар кор нест. Обязательно кор мешавад. Кори мешуданиай. Ҳамаш доказательства кати да шумо да канал мондагиам ки набо ба наздикӣ фор мешавад дар Москва. Ҳаракат кунед то форми Москвара ягом звани броен пеши 2000 нафар директор да шумо броварда поздравлят мекунад. бовар кунед як эҳсосоти дигаре дар вақти саҳна меброранд тахта принсесса ҳис мекунем. тамоман ин чувствора гуфтем ба забонам гуфта намешавад. иншолло ба наздики конференсия ки шуд духтаракои ма ҳами чувствора эҳсос мекунанд. уже мотиватсия гирифта бо пешравӣ хубтару беҳтар мешавад. анами хеле духтари ма барои вай гирия дорам. биҷиме биёе ба сай. обязательно рецепти оша мемонам. тамошобино рецепти оша мемонам. тамошо кунен. раҳмат барои диққатон, барои тамошотон. то наворҳои оянда. худо ҳофиз.